волидайни ду ҷавон дар ноҳияи Восе шикоят доранд ки кормандони комиссарияти ҳарбӣ фарзандонашонро облава ва зерилатукуб қарор додаанд. Саадулло Мирзоев сокини деҳаи Осмонбикаи Восе гуфт рӯзи 4 май ҳамроҳ бо писари 28 солааш барои гирифтани гувоҳнома ба идораи ҷамоат рафта буд. Мирзоев гуфт ҳангоме ки назди идораи ҷамоат дар мошин нишаста буд, садои ҷангу ҷанҷолро шунид. аз мошин поин шуда шоҳиди саҳнае шуд ки писарашро латукуб карда ба мошин савор кардаанд. Растам қабидум ки телам задан усух гапма гӯш накардам, пеши мошин истодум, гуфтам ҳай кунем биҷиқем ва болим бизгарем бибарем фарзандимро. хонаводаи Мирзоев дар даст ду навори кӯтоҳ доранд. дар яке нишон дода мешавад ки Саадулло Мирзоев дар назди як мошин истодааст ва намегузорад он мошин равад. дар наворҳо садои ҷангу ҷанҷол мушоҳида мешавад. амияташ зад ямоштам параи сарам ки ошам фурман 10-12 нафар ба манам каса ҳамла кардан, латукуб кардан, дар мошин маҷбур бор кардан ки овози мара падарам шунавид, омад дар пеши мошин дамираи мошиншонро раа гирифт. маҳмадулло мегӯяд ҳоло як дасташ лат хӯрда тамоми аъзои баданаш дардманд аст. ӯ солҳои 2010 то 2012 дар қушунҳои дохила хизмат кардааст ва ҳоло соҳиби 2 фарзанд аст. ин хонавода мегӯяд ин ҳолат нисбати онҳо бори аввал нест ки рух медиҳад. дар даъвати тирамоҳӣ як писари дигарашонро бо ҳамин роҳ ба хизмат бурда буданд. ин хонавода аз болои кормандони комиссарият ба додситони ҳарбӣ шикоят кардаанд. аммо мақомоти ноҳияи Восе чунин рафторро рад мекунад. моҳи январи имсол азим иброҳим муовини нахуствазири тоҷикистон мавриди натиҷагирӣ аз даъвати тирамоҳӣ ба артиш аз кори комиссияҳои тиббӣ танқид карда сарбошикору амали номатлуб тавсиф кард. он замон 34 корманди комиссариятҳои ҳарбӣ ҷазои интизомӣ гирифта 6 нафар аз мансаб барканор шуданд.